мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед. Модарон ва хоҳарони хонашин, пас ба командаи Либоств ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. То ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бе сум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. Одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамо мода нависен, номеромон дар рӯи экран. ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метаванд. Занако қади занако кор мекунанд. салому алейкум ба ҳамаи одамое ки моро тамошо мекунад. Ина нигоҳ кунед, халато ҷои халато омадагем, халатои тирамоҳа, зимистона, тобистона ҳама ина мудаш омадагем. Нарх 160 сомонӣ, размер I46 то 56 калон ҳаст. Ин нигоҳ кунед чиқар базеби фасонанд. О қағавас нестанда вақте нем ба тирамоҳнимаи наздикира пӯшида мешавад. Ҳозир ман моделои тобистонимашам нишон медиҳам. Нигоҳ кунед чиқар базеби фасонанд. Барои намин ҷои хунакро ана ин модело ҳастанд 130 сомонӣ ё тунуктаранд. Мақсад тунуки бадам нестанд, хеле тунуктара назар ба ваёш меш баршиқа фасонак заги се намуд расид карда 130 сомонӣ, размер I46 то 56 размерои калон ҳаст ё ба почӯшонанд. Нигоҳ кунед ҳамаи намудо ба почӯшонанд. баъзе баки хушро на расид сершам аст, сирхшам аст. Сирхиш не хеле сабукан ё сабуки тобистона. Ана хеле моделои маечни ҳастанд ё 100 сомонӣ. Любой ҷо доставка мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед моделои фасон ба почӯшонанд. Поёношон хеле чиз задагӣ, нигин задагӣ, сагои оригинал задагӣ. Ина нигоҳ кунед. Баъзе бако нигоҳ кунед. Пешбегаш не хеле. Ина миёшам ҳамун чизан. 100 сомонӣ доставка любой ҷо дорем. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ина нигоҳ кунед. Ҳамаи ҳамин чизо ана ина ё боша 160 сомонӣ 150 сомонӣ мешаванд. Россия Тоҷикистон доставка мешавад. Ҳамаи ё поча доранд, размер 46 то 56 ай. Ина шумо метавонед бинед. Ина бо гӯшидан бинед чиқар фасона 160-170 сомоно. Ана ёш боша 180 сомоно. Ина нигоҳ кунед. Баъзе бихушро материалаш висший сорт ай. Мақсад гарантия қадия ки безеб намешавад, ҷазира намешавад, рангш намепарад, пат намезанад. Ба гарантия ба ҳамаи чизиш кирта поча дорад. Нохел моделҳо ҳастанд капюшондоро. Сухан кунед, Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Любой дона ай штуку, дона оптом, любой намучад доставка карда мекунем. Моделҳошам бисёр аст, чихел шумо метавонед бинед. Гарени бисёр дорем. Хулос гап як сухан кунед, WhatsApp-мон дар рӯи экран ҳастед. Нависен, ай боро любой ҷо доставка мекунем. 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 Любой ҷо доставка мекунем.